ассалому алайкум мардури азиз, ҳама каса созен тинҷаен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Худованд ҳамеша соз бошем мардури азиз. Имрӯз числа 12 октябри соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 110 сомонӣ. Дар имрӯза видео трактори МТЗ 80 дастай якадай ноҳияи рӯдакиё шаҳри Душанбе хона дар кораи то чанд сма дар кораи дар ҳамин видео гап мезанам. Вагони фурӯшӣ астаи қатъи Замбурош, хонаҳои заминӣ астаи дар ноҳияи Ҷайҳун, ноҳияи Файзобод, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, квартираҳои арзон астаи дар шаҳри Турсунзода, шаҳри Ваҳдат ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамие ки касе дар видео лайк мемонад дар комментария сауду тиҷе ба пеш бинависа ва бардуи азиз касе меҳмоне подписатсия мекуна, рекламаи ҳамун одам ройгон мешава. Марҳамат бардуи азиз дастгирӣ кунен, як дона лайк сауду тиҷе ба пеш бинависен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия раҷа қиден, зангулачара бологӣ дамонен ки ки ман видеои нав кардам шумода мерава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Илабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. бардуи азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза. марҳамат видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунед. хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, гарени бисёрае. бардуи азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Эстигзарда, 6 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. хонаҳо ремонт дорад. суни азиз соҳиби хона маълумоти бештар додагие ки ана хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Эстигзар, насосо, лави раи калон да гуфтагиай. 6 сотиқ заминаи ана 4 дар хона кардагӣ, дарахтои мевадиҳандаам дора. гирди хона маҳкам кардагӣ бардуи азиз ба забори баланд маҳкам кардагие мега. ҳуҷҷатош 100% техпаспорт дора. бардуи азиз нархи хонае ки тамошо кардесен 150 000 сомонӣ. 150 000 сомонӣ хона дар шаҳри Ваҳдат. бардуи азиз маълумотша дар бар экран нависагиам ба пули русӣ чанд қад мешавад дар экран нависагиам. номерои телефону 60 харидорои аниқ занг бизанед, қад соҳиби хона маслиҳат кунед. бардуи азиз ин хонаи десен ки ана срочни фурӯхта мешавад гуфтагиай. срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Тахти Алиф, тарафи Мискинобод. 6 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. болои хона бардуи азиз маналид рехтагие мешавад ки хонаи деҳтаҷа бикунӣ мега. ана хонаш бардуи азиз беҳтарин хонае. кухни баня ҳоҷатхона дардрун шай мега. ремонташ коробкаеч хеле ки дар видео дидесен. обу суич мега ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100%. мактаб, магазин, масҷид, медпункт наздикай. айраи калон бардуи азиз 100 метр дурай. айми раи калон 100 метр дур будай. раҳи Мискинобод, райони Файзобод бардуи азиз ҳамин раҳ да будай. мақсад 100 метр айраи калон дур. анадсуни азиз нархи хонара 250 000 сомонӣ мега. 250 000 сомонӣ ва пули русӣ 2 миллиону 287 000 рубл мешава. ва соҳиби хона мега ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз хеле ки гуфтем болои хонара маналид рехтагия мешава ки хонаи деҳтаҷа кунӣ. мақсад гана ғишти пухтакати хонара вардоштагия. дӯстони азиз ремонташ коробка будай. як бор дигар такрор мекунам ки хона дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Тахти Алиф, ана тарафи Мискинобод. дӯстони азиз Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, аз куҷое ки замин хона квартиратон дар кор комментарияда бинависен. мақсад мо арзонтар ёфта дар видеои оянда мемонем ва агар он кас реклама дошта боша замин, хона, квартира, мошин, мисол ягон аппарата чизе ки барои фурӯш боша, метавоне ки ана тариқи WhatsApp ҳамин номеро дароӣ кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастерро дар ширкати атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. исмам Шоира. тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати атомӣ гирифта метавонед. маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати атомист. бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. бо дараҷаи фаъолияти кориам рӯзтарӯз маошам зиёд гашта истодааст. бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман Шоира роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. чандум лайк аҷиқиди комментарияда бинавис шеринар кума бинам ки чандум лайк аҷиқидит. бардуи азиз, раҳмат барои дастгиритон. ана вагони фурӯширо гап мезанем. бардуи азиз, вагони фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. 20 оилаи замбур дорад. қатъи замбурош фурӯхта мешавад. нархиш 27 000 сомонӣ. фаҳмидем бардуи азиз, вагони фурӯшия мақсад 20 оилаи замбур қатъи мефурӯшаш ҳамияка. нарша гуфта ки 27 000 сомонӣ ба пули русӣ ана 244 000 рубл мешавад. касе харидор бошем бардуи азиз, занг бизанем, мегӯянд ки номерои канали савдо теҷа гирифтам. ана мисол бо барои нархиш қатъи шумо савдо мекунад. бардуи азизи канали мо сохта шудаге барои хонаҳои арзон, мақсад мошинҳои арзон, тракторҳои арзон. бароям подписатсия кунед, видеои наимаш мода мерава. подписатсияро бижиқен. дӯстони азиз, трактори фурӯшии МТЗ-80 соли баромадаш 2017, судишвориш саралка, мотори 100%, коробкаш 100%, ҳуҷҷат дора, балонош нав, хадавоиш навай, плюк дора, карчовка доштай, дорутияк дора. дӯстони азиз, гӯш кесен, трактор плюк дора, карчовка, дорутияк дора. дастурат чизе ки мебинен ҳамаш меиста. бардуи азиз, трактори МТЗ-80 қарор дорад дар ноҳияи 5. нарша гуфта ки 300 000 сомонӣ бугӯ. модели навай 2017. бардуи азиз, нархиш 300 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номерои телефонаш ҳаст. бардуи азиз, занг бизанед, бо арзон мешавад. номерои тоҷикистонаш ҳам ҳастай, дар номерои россияш WhatsApp дора. ҳама чӣ дорад дӯстони азиз, ҳама чӣ қатишай. плюк, карчовка, дорутияк, дӯстони азиз, қатишай. занг бизанед, қатияка маслиҳат кунем. дӯстони азиз, дар ин навор роли квартираҳои арзон ҳам ҳастай. бароям то охири видеоро тамошо кунен. бардуи азиз, як хонаи заминири дигара гап мезанем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. номи пешинаш Қумсангир, 6 сотиқ заминай, 3 дар хона кардагӣ. хонаи ҳавлигия бардуи азиз, ремонт дора гуфтагиай. хай бо мисол занг зада, бо мисол дига суратоша мисол шумо дароӣ мекуна ё мисол барои нархаш бо арзон мекуна. нарша бардуи азизам 135 000 сомонӣ мегӯяд. 135 000 сомон. хона дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қумсангир. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. бардуи азиз, хеле ки аввали видеода гуфтам як ҳада хона дар коре, ҳамура гап мезанам. номерои телефонаш ҳаст. бардуи азиз, касе ки мисол ҳами территория гуфтагӣ ман хона дорен, ҳам як ҳада срочни занг бизане. бардуи азиз, як ҳадаи ноҳияи Рӯдакӣ ё шаҳри Душанбе хона дар кор будай. хона бо нархи нормални боша мехара. сумаш тайёр аст. дӯстони азиз, касе ки мақсад ҳами ноҳияи Рӯдакӣ ё шаҳри Душанбе ягон хонаи нормални дошта бошен, срочни ҳами як ҳада занг бизанен. номерои телефонаш WhatsApp дора.
бардури азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, якм микрорайон. Духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад, 50 метри квадратияй. Дом новостройка, квартира без ремонт, коробка мебошад. соҳиби квартира маълумот додааст ки квартираи фурӯшӣ духонага 7 этаж, ана 50 квадрат. бардури азиз, дом тайёрай мега, ипотек мешава аз 6 моҳ то 1 сола, пешпардохт 40% цуни азиз. Дом тайёрай лифт дорад цуни азиз, мешава ки ремонта сар кунӣ, бидрои зиндагӣ кунӣ. Ов свет монтаж шудагӣ мега. Нархиш 167 000 сомонӣ. 167 000 сомонӣ. барои маълумоти бештар занг бизанед. бардури азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Туграл. Як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 30 квадратни метраи. хонаҳо ремонт кардагӣ цуни азиз, соҳиби квартира маълумот додааст ки доми 4 ошёна, хона дар 4 ошёна қарор дошта цуни азиз. Адрес шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Туграл нависаги цуни азиз. хай бо мисол барои маълумоти бештар занг мезанед, мепурсен наздики беморхонаи марказӣ, бозорчаи Гулистонам наздик бидаӣ. бардури азиз, нархи квартира 170 000 сомонӣ. 170 000 сомонӣ ба пули русӣ 1 535 000 рубл мешавад. номерои телефонаш ҳаст. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. хайнам хеле бачаи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки трактори арзон, хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардем, барои шуморо нархи навоша гуфтем. фикр мекунам ки хай нархҳои соз буд. маъқул шид нашид, барои дастгирии мо як дона лайки бепала бичиқем ва дар комментария савдотиҷе ба пеш бинависен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки видеои нави ма шумода бирава. бардуи азиз, мақсад мисол видеоро чиқела 1 моҳ 2 моҳ пас тамошо накунем, форатон ки видеои ма шумода бирава. ами поёнда кнопкаи подписатсия бо диққат гӯш кунем, кнопкаи подписатсияро ҷиқиден. я зангулача мебурад, зангулачаро все дамонен, тамом бологӣ дамонен. ке ки ма видеои нав кардам, мақсад телефони шумода уведавлени мерава, медурен якмин шида ами канали ма мумкин хай ягон рӯз хона бихарен, мошин бихарен ё квартира бихарен. хулоса дастгирӣ кунен. ва бардуи азиз, як бародар каналша реклама мекуна, касе да интерес не бидроен канали ам бародарда подписатсия кунен. хаяка салом алейкум, ина апай ванижа апай фтай iPhone 15 Pro Max камера ки нафаҷум телефон пач ки апай нӯ замира доставка мекунем дин iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баъдро качествои зуршай на свети зуршай апаҷум гуфти свети ина свети хадавои не свет бисо духтарва мери истифода мебаран ина духтарако кадомтон мегиред ина апай манижа гирифаями доставкаш кесам ина апаҷум тамошо ку ина телефонот ина сурат севгазак дура апа сурат севгазак дура пачкай свети титанай свети хушбушай апаҷум ина хеме қапи чихеле хеме қапи катаги мекини мегарди 1,5 сомонай качествои зуршайна iPhone 15 Pro Max Тайланд ай баъдро доставкаш бепула 25 шаҳр нави вилоят хатлон ҳамаи навр аз светко шадорен светои хушудшон дорем хеме қапи чихеле чиста неми дарпан ҳамаш меги оригинал ай кадем бига пай манҷа кадем чиза бига 16000 сомон хаядам лекин 1,5 аксия кагир на доставка бепула ина конкрет чотки апаҷум TikTok, Instagram ҳама чӣ гузарондагиемаш тайёр ина мегирӣ мехӯрӣ мегади растамошаш кардагием апаҷум 1500 сомон ина доставкаш бепулай алишира магазин якаспун ҳамиш хубае ки телефони канатона биёрен болои штумтен iPhone 15 Pro Max оригинал овардагим Тайланд овардагим чанд ҳамун телефон овардагим алишира қарна бен магазин якаспун баъдаро бошен лайкора бзанем подписатсия кунем любой наву телефонро дорем дар панаи худо. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.